дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. омори муҳоҷират дар тоҷикистон чанд нафар омаду чӣ қадар кишварро тарк кард? корткашӣ дар бозори Исфара ҷавони 27 сола падару писарро захмӣ кард. ҳалокати писарчаи тоҷик ҳангоми бозӣ. O'zbekiston ҷадвали парвозҳо миёни Тошканд Душанберо дақиқ кард. марги 55 нафар дар Амрико пас аз гирифтани ваксина. Роналдо бо бандитҳо меҷангад. ӯ дар навори тарғиботӣ нақш офарид. бо шарҳи пурраи хабарҳо бо шумо ҳастам Мюниса Тамулоева. салом. дар давоми соли 2020 зиёда аз 740 000 шаҳрванд Тоҷикистонро тарк кард, хабар медиҳад агентии омори назди президенти Тоҷикистон. ин рақам дар муқоиса бо нишондоди соли гузашта 1 миллиону 517 000 ё худ 67.2% камтар аст. ҷуғрофияи сафари шаҳрвандони Тоҷикистон аз ҷониби агентӣ дақиқ гуфта нашудааст. бештари шаҳрвандони хориҷӣ ба ҷумҳурӣ аз кишварҳои зерин омадаанд: O'zbekiston, Русия, Қирғизистон, Қазоқистон ва монанди инҳо. вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон дар пайи баргузории чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз боздошти марди 27-солаи сокини шаҳри Исфара хабар медиҳад. бино ба гузориши ин ниҳод, ин мард ки соли 2012 бо моддаи 104 ва 252 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон суд шудааст, бо гумони содир намудани ҷинояти авбошӣ дастгир карда шуд. ном бурда санаи 14 январи соли 2021 тахминан соати 14 дар бозори марказии шаҳри Исфара аз сабаби муноқишаи ба миён омада бо ҷавони 21-солаи сокини шаҳри мазкур ва падараш марди 44-сола ҷангу ҷанҷол намуда бо корд 2 маротиба ба дасту пои ҷавони 21-сола ва 1 маротиба ба пои падари ӯ задааст, омадааст дар хабарнома. дар натиҷа ҳардуи онҳо ҷароҳати ҷисмонӣ бардоштанд. манбаъ афзудааст ки аз рӯи ин ҳодиса тафтишот идома дорад. дар вилояти Москав писарчаи 8-солаи тоҷик ҳангоми барфбозӣ ба ҳалокат расидааст, хабар медиҳад ТАСС бо такя ба хадамоти матбуоти додситонии вилояти Москав. зикр шудааст ки писарча ҳангоми баромадан ба баландӣ барои лағжиш як нӯги гарданбандашро дар боло баста гирифтани нӯги дигарашро аз гардан фаромӯш кардааст. вақте хоҳар ҷисми беҳаракати бародарашро дидааст, талоши кӯмаки аввалия кардааст, аммо бенатиҷа. роҳгузарон низ натавонистанд писарчаро наҷот диҳанд, хабар медиҳад манбаъ. нашри МК дар мавриди тафсилоти ин ҳодиса хабар додааст ки кӯдак зодаи Тоҷикистон буда бо оилааш 3 моҳи қабл ба ноҳияи Дмитриеви назди Москав омадааст. зикр шудааст ки баъди кӯмакҳои хоҳар як роҳгузар бо ҳамсараш низ талош карданд кӯдакро наҷот диҳанд, аммо натиҷа надодааст. дар робита ба ин қазия додситонии шаҳри Димитров санҷишро оғоз кардааст. системаи ҳисоботдиҳии федералии ваксинаҳои Weekend Adverse Event Reporting System гузориш медиҳад ки 55 нафар пас аз ваксинаи Модерна ва Pfizer гирифтан фавтиданд. дар байни фавтҳо онҳое низ сабт шуданд ки пас аз 2 соат ваксина гирифтанд. марги як пизишки амрикоӣ бошад ки низ ваксина гирифта буд, резонанс шуд. доктор Григорий Майкл санаи 18 декабр эм карда шуд ва пас аз 3 рӯз дастҳо ва пойҳояш бо доғҳои сурх пӯшида шуданд. пас аз муоина маълум шуд ки ӯ гирифтори бемории Верлхоф шудааст, яъне вақте организм ба тромбоситҳо ҳамла карда онҳоро хаёли ҷисмҳои бегона мекунад. ба ҳамин минвол пизишк 3 январ аз хунравии мағзӣ даргузашт. дар ҳамин ҳол хадамоти матбуотӣ Pfizer таъкид кард ки онҳо ин қазияро таҳқиқ мекунанд, аммо то ҳол иртиботи мустақим байни ваксина ва марги табибро дақиқ накарданд. нашри исроилӣ Юнет бо такя ба вазорати тандурустии кишвар дар бораи аломати нохуш пас аз эмкунӣ бо Pfizer хабар дод. пас аз ворид кардани ваксина 13 исроилӣ ба фалаҷи рӯй гирифтор шуданд. таъсири манфии дору пас аз чанд соат хотима ёфт, гарчанде ки дар як чанд нафар он бештар аз як рӯз тӯл кашид. ситораи футбол ҳамлагари дастаи Итолияи Ювентус Криштиану Роналдо бо образи қаҳрамоне дар рекламаи бозии мобилӣ Legend of the Bounty Hunter Part 2 нақш офарид, хабар медиҳад Евроспорт. дар навори тарғиботи футболбоз либоси махсус пӯшидааст ва аз намудҳои ғайриоддии силоҳ истифода мекунад. ӯ бо бандитон мубориза мебарад ва онҳоро бо таркишҳои лазерӣ ва маҳорати ҳарбӣ мағлуб мекунад.
дар охири реклама Роналдо бо истифода аз нерӯ аз миёни тӯдаи душманон мегузарад ва кӯдаки дар асорат бударо наҷот медиҳад. Барои истифодаи қувваи фавқулодааш ӯ ҳамон гуна меҷаҳад ки одатан голҳои дар майдон задаашро ҷашн мегирад. Бозингари португалӣ қаблан дар рекламаҳои ғайриоддӣ нақш бозидааст. Дар соли 2019 ӯ бо Неймар дар Бразилия дар як рекламаи тарғиботӣ либосҳои асримиёнагӣ пӯшиданд ва бо шамшер мубориза бурданд. Дар мавсими футболи 2020-2021 Роналдо дар 13 бохорӣ 15 гол зад. ӯ 5 тӯби тиллоӣ дорад ки ин баландтарин ҷоиза барои ҳар футболбози ҷаҳонӣ аст. шунавандагони гиромӣ, бо умеди таъсиятиву хонаводии ҳар яки шумо дар ҳаминҷо бо шумо худоҳофизӣ мекунем. хайр. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.